ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. амалишавии ҳадафҳо ҷиҳати расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ, бунёду навсозии нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва насби технологияи муосир имкон фароҳам овард, ки дар 10 соли охир иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон 1017 мегаватт зиёд гардад. бунёди иншоати нави истеҳсолӣ, манзилҳои истиқоматӣ, зиёдшавии аҳолӣ ва воситаҳо барои зиндагӣ талаботро ба нерӯи барқ афзун гардонидааст. аз ҷониби дигар, паст будани ҳарорат дар манбаъҳои обӣ истифодаи сарфакоронаи барқро талаб дорад. Наврӯз Шоҳӣ Азизулло гузориш медиҳад. истеҳсоли нерӯи барқ аз 17,2 миллиард киловаттсоати соли 2015 ба 24,2 миллиард киловаттсоат дар соли 2025 расидааст. дар 10 соли охир иқтидорҳо барои истеҳсоли барқ ба андозаи 7 миллиард киловаттсоат ё 40% зиёд шудааст. давоми 10 соли охир ба соҳаи энергетикаи кишвар 60 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ шудааст. танҳо аз ҳисоби таҷдиду навсозии нерӯгоҳҳои амалкунанда иқтидорҳои истеҳсолӣ 200 мегаватт зиёд гардидааст. расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати кишвар аст ва татбиқи нақшаҳо рушдро таъмин намуд. энергияи сабз ки ягона манбаи энергия аст ки аз истифодаи он муҳити зист ягон зарари ҷиддии экологӣ намебинад, имкониятҳои зиёд дорад ва захираҳои гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон 527 миллиард киловаттсоатро ташкил медиҳад, ки аз он то имрӯз мо каме дар кам, яъне 5-6% ё ин ки масалан 20-22 миллиард киловаттсоат дар як сол истифода мебарем. бо ҷалби сармояи хориҷӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда метавонем ки дар дарёҳои бузурге ки имкониятҳои ба даст овардани энергия бахусус энергияи сабз яъне гидроэнергетика аст, сохтмони дигар нерӯгоҳҳоро оғоз бахшем. бунёди 2600 корхонаи нави истеҳсолӣ дар 7 соли охир, сохтмони 1 миллиону 300 ҳазор хонаи истиқоматӣ ва зиёдшавии аҳолӣ талаботро ба нерӯи барқ тадриҷан дучанд гардонидааст. паст гардидани ҳарорату кам шудани резиши об аз ҳар як муштарӣ истифодаи сарфакоронаи барқро талаб дорад. масалан, ин обпартои нерӯгоҳи барқии обии Питокул-2 аст ва яхбандӣ нишонаи он аст, ки ҳарорат дар боло об паст аст. ҷалби сармоя аз ҷониби ҳукумати кишвар ва истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ барои таъмини мардум бо нерӯи барқ ба рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ мусоидат намудааст. паст будани ҳарорат ва яхбандӣ дар резишгоҳҳои ҳамаи нерӯгоҳҳои барқи обии кишвар ба назар мерасад. бо назардошти он ки истеҳсоли барқ дар Тоҷикистон аз об вобастагӣ дорад, дар фасли зимистон бояд истифодаи сарфакоронаи он таъмин карда шавад. ҳар як шаҳрванд, ҳар як оила бояд ки самаранок қувваи барқро истифода барад ва ин хушбахтона мушоҳида мешавад дар солҳои охир ва қувваи барқро аҳолӣ ниҳоят дар як сатҳи хуб истифода бурданд ва имкониятҳои дигарон ҳаст ки мо инро самаранок истифода барем. пеш аз ҳама мо метавонем ки ҳам дар истифодаи самаранок ҳам маблағи зиёдатии оиларо сарф накунем, ҳам ин ки мо тавонем бар дигар шаҳрвандон ё бар дигар қисми ҷомеа ин барқ расандагӣ кунад. истифодаи ҳама манбаъҳои табиӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар вобастагиро аз як ҷода барои истеҳсоли барқ коҳиш медиҳад. моҳи августи соли 2026 ду нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори умумии 500 мегаватт дар вилояти Суғд ва Хатлон ба истифода дода мешавад. расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ аз ҷумлаи 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар аст ва ҳоло бунёду навсозии иншооти истеҳсолкунандаи барқ ҷараён дорад. ҳадаф ба зиёдкунии иқтидорҳои истеҳсолӣ, таъмини соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ бо барқ ва рушди дучанди соҳаи энергетикаи кишвар равона гардидааст. Наврӯзшоҳи Азизло, Баҳодури Ҳасан, ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ нақшаи бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ 100% иҷро гардид. ҳоло дар доираи марҳилаи нави корҳои ободонӣ сохтмони 57 иншооти дигар дар ноҳия идома дорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
با افتخار جشن بزرگ و مقدس ملی 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه میر سعید علی حمدانی بنیاد و نوسازی 323 انشاءات تعینات گوناگون به نقشه گرفته شده بود که سال 2025 پورا به اجرا رسیده، علاوه 57 انشاء طرحریزی گردیده است. امروز بنیاد و نوسازی انشاءات تعینات گوناگون از جمله بناهای معموری، مؤسسه‌های ساحه معارف و تندرستی، فرهنگ، ورزش، کشیدن خطهای آب و برق، راه و پل، سبز و خرمگردانی و دیگر کارهای بنیادکاری و سازندگی در ناحیه با مرام ادامه دارد. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه میر سعید علی حمدانی 323 عدد انشاءات به نقشه گرفته شده بود که در آخر ماه سال 2025 نقشه را ما پورا اجرا نمودیم و بر نقشه 57 عدد انشاءات تعیناتشان گوناگون علاوه کرده شد که بنیاد نوسازی کرده می شوند. در زمینه توجه و غمخوری های دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان رشد با مرام ساحه معارف بخصوص بنیاد نوسازی مؤسسه های تحصیلات تومکتبی و میانه عمومی ناحیه میر سعید علی حمدانی از هدف های مهم مسئولان محسوب می‌یابد. در این راستا با مسائل پیشرفت این ساحه کلیدی و بهتر و خوبتر نمودن شرایط تعلیم و تدریس در ناحیه توجه خاص روانه می‌گردد. با مناسبت سزاوار پیش‌روزگاری 35 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان در حمدانی ساختمان 8 مؤسسه ادامه دارد و باوری داریم که تا جشن 35 سالگی استقلالیت مؤسسه رقم 25 مؤسسه رقم 22 در جماعت دهات دشتگلو هستند، فیلیال مکتب رقم 9 در جماعت دهات سیدقل توردیف هستند. باوری داریم که با استفاده داده می شوند. روند کارهای آبادانی و سازندگی در پرتو اعلان سال 2026 همچون سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی در جماعت شهرک و دهاتی ناحیه با جلب شرکت‌های ساختمانی و متخصصان و ساختمانچی وطنی مرام تازه کسب نموده است. کارهای ساختمانی بابت نوسازی ورزشگاه مرکزی، بنیاد و نوسازی انشاءات ساحه صنعت، معارف و تندرستی، معیشی و خدمت‌رسانی و دیگر انشاءات حیاتاً مهم گواهی روشن از گفته‌های بالا ذکر می‌باشند. با دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان شعبه‌های امراض درونه، شعبه‌های دل و شعبه عملاتخانه از تعمیر اساسی برآورده شدند. اینچنین امروز تعمیر در شعبه عصب و شعبه سیرتی رفته ایستاده است که با تا جشن 35 سالگی استقلال تاجیکستان باید به انجام رسانده شود. طی سالهای صاحب استقلالی در ناحیه میر سعید علی حمدانی تدبیراندیشی و سهمگذاری گروه تشبثکاران خاصه صاحبکاران و اهالی وطندوست در تطبیق با ثمر سیاست سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان بر رشد ساحه‌های گوناگون، بهتر گردانیدن انفراستراکچور دهات و بلند برداشتن سطح نیکوحوالی ساکنان ناحیه زمینه مستحکم گذاشت. انورشاه سیدعلیزاده، سعید حامدی شریف، ناحیه میر سعید علی حمدانی، اخبار. با افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر بوستون تدبیرهای سازندگی مرحله به مرحله عملی گردیده. در اساس نقشه‌های تحریزی شده اساساً انشاءاتی ساخته می‌شود که برای بهداشت وضع زندگی مردم ضرورت بیشتر دارد. در همین زمینه دیگرگونسازی کوچه و خیابان‌ها نیز عملی می‌گردد. در نظر است که امسال در کوچه و خیابان‌های شهر بوستون 7000 قلمچه گل 100 برگ و 4000 بیخ نهال درختان همیشه سبز شنانیده شود. солҳои 2022-2025 ба истиқболи ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри бӯстон бо бунёду навсозии 224 иншооти гуногун дар ҳаёти сокинон дигаргуниҳои куллӣ ба амал омад. дар ин давра инфрасохтори шаҳр мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон беҳтару хубтар гардид. дар шаҳр ҷиҳати сабзу хуррамгардонӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. дар шаҳри бӯстон шурӯъ аз даромадгоҳ дар ду шафати роҳҳои мошингард ва мавзеъҳои алоҳида ниҳоли дарахтони ороишию ҳамешасабз шинонида шуда роҳҳои пиёдагард бо сафулакҳои махсус зиннат ёфтааст. ҳамзамон дар шаҳр барои сайру гашт ва истироҳати сокинону меҳмонон гулгаштҳои зебо бунёд карда шудааст ки ин тадбири муҳим ҳам дар доираи корҳои созандагию ободонӣ ба муносибати 35 солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардид.
имрӯзҳо бо иштироки сокинони касбу кори гуногуни шаҳр дар кӯчаю хиёбонҳо ва назди биноҳои маъмурию истиқоматӣ тадбирҳои сабзу хуррамгардонӣ аз ҷумла шинонидани ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ идома дорад. чунин як маъракаи дастҷамъона дар доираи ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ дар соҳили кӯли шаҳрӣ баргузор гардид. дар ин тадбири муҳим ки барои беҳдошти вазъи экологии заминаи асосӣ ба ҳисоб меравад, бештар аз 1000 бех ниҳоли дарахтони ороишиву ҳамешасабз шинонида шуд. дар ҳудуди кӯчаҳои шаҳри Бӯстон ва мавзеи кӯли шаҳрӣ зиёда аз 1000 бех дарахтони ҳамешасабзи санабар ва павлонӣ ва 5000 бех гули садбар шинонида шуд ва корҳо дар ин самт бо маром идома дорад. мо дар нақша дорем ки дар кӯчаҳои Нурлоҳ Вайдуллоев, Ваҳдат ва маҳаллаи Наврӯз бо маъракаи ниҳолшинониро идома дода бошем. дар маъракаи ниҳолшинонӣ имрӯз зиёда аз 1000 нафар иштирок доштанд. зимнан ба интихоби дарахту буттаҳо бо назардошти хусусияти зебоибахшиашон ба шаҳраку маҳаллаҳо ва риояи қоидаҳои дурусти агротехникӣ дар раванди ниҳолшинонӣ таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. зеро риояи ин қоидаҳо асоси нашъунамои хуби минбаъдаи дарахтон ба ҳисоб меравад. дар идомаи корҳои созандагӣ барқарорсозии кӯли шаҳрӣ ҳам идома дорад. муҳимтарин тадбир дар ин мавзеъ навсозии меҳмонхонаи хуҷанд ба ҳисоб меравад ки бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд амалӣ гардида дар назар аст соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар соли 2025 дар шаҳри Бӯстон як қатор корҳои ободонии созандагӣ ба иҷро расонида шуд. аз ҷумлаи мунфашкунии асосии роҳҳои ҳудуди шаҳри Бӯстон зиёда аз 28000 метри мураббаъ, сафолакпӯшкунии мавзеи назди кӯли шаҳрӣ, назди қасри фарҳанг ва назди бинои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон амалӣ гардид. мо дар нақша дорем ки дар соли 2026 то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон кӯли шаҳриро пурра барқарор созем. соли 2025 аз ҷониби раёсати хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Бӯстон дар масоҳати 9000 метри мураббаъ роҳҳои пиёдагард ва назди иншооти гуногун сафолакпӯш гардида, дар ин баробар ҷиҳати мукаммал намудани инфрасохтор дар кӯчаю хиёбонҳо 1,2 километр ҷӯйборҳои бетонӣ бунёд ва дар мавзеъҳои истироҳатӣ 54 нишасткурсӣ гузошта шудааст. соли равон тадбирҳои ободонию созандагӣ дар шаҳр боз ҳам тақвият меёбад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, ахбор. дарозтарин пули мошингарди оби гарм Нуробод мувофиқ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ сохта мешавад. ҳоло дар маҳалли сохтмон барои вусъати корҳо техникаи муосири пармакунӣ ва воситаҳои пешрафта ба кор ҷалб карда шудааст. ҳадаф аз амалисозии иқдоми мазкур таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, рушди инфраструктураи минтақавӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии мардум мебошад. ин техникаи муосир ки чанд рӯз пештар ба майдони корзори қитъаи сеюми роҳи нақлиётии обигарм Нуробод дастрас карда шуд, ҳамакнун кори пармакунӣ ва бетонгирии мехсутунҳоро дар иншооти мазкур хеле осон менамояд. дар қитъаи сеюми роҳи автомобилгарди обигарм Нуробод сохтмони дарозтарин пули мошингузар бо вусъат идома дорад. айни замон ки дар ин мавзеъ ҳарорати ҳаво пасту боридани барф идома дошта бошад ҳам сохтмончиён бо ҳисси ватандӯстӣ ҷиҳати иҷрои саривақтии уҳдадорӣ ҳамарӯза корҳои ба зимма гирифтаро тибқи нақша ба сомон мерасонанд. масъулон иброз доштанд ки калонтарин пули мошингузар ва роҳҳои ба он пайвастшаванда ки аз болои обанбори Роғун бо дарозии 920 метр бунёд карда хоҳад шуд, аз калонтарин пули мошингузар дар кишвар маҳсуб меёбад. пули мошингузар ва роҳҳои ба он васлшаванда бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки осиёгии сармоягузории инфрасохторӣ дар асоси созишномаи қарзӣ бунёд карда хоҳад шуд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи майи соли 2025 шурӯъ гардида, пули мошингузар тибқи лоиҳа давоми 2 соли оянда сохта мешаванд. раванди корҳои бунёдӣ тавассути 60 техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ дар нуқтаҳои гуногуни иншоот вусъатро касб намудааст. дар сохтмони иншоот 100 нафар мутахассисон фаъолият доранд ки қисми асосияшон сокинони маҳаллӣ мебошанд. масъулон бо мақсади вусъати бунёди иншоот корро дар 3 баст ба роҳ мондаанд.
انشاءات از لحاظ طرز و اسلوب بزرگترین پل ماشینگذار در مقیاس جمهوری بوده با درازی 920 متر و پهنایی 15 متر ساخته می شود. لایحه دوام 2 سال آینده تطبیق شده. اجرای آن نه تنها واسطه به هم پیوستن دو ساحل دریای سرخاب بلکه از لحاظ زمینه گذاشتن به استفاده وسیع امکانیت‌های صنعتی و سیاحی در تشکل اقتصاد ملی اهمیت کلیدی دارد. ساختمان درازترین پل ماشینگذار از 8 تکیه‌گاه و 78 مخستون عبارت بوده. دوام 8 ماه 31 مخستون پوره بتونپوش گردیده است. رواج تدبیرهای بنیادکاری در انشاءات بنیاد شونده امکانیت می‌دهد پل ماشینگذار در مهلت معین گردیده و جوابگو به استانداردهای بین المللی مورد استفاده قرار داده می شود. محمد علی عبدالکریم، ایوب محموراد، نورآباد، اخبار. ҳамасала дар кишвар бо мақсади беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ ва таъмини некуаҳволии мардум бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маоши кормандони соҳаҳои буҷетӣ баланд бардошта мешавад. аз роҳандозии тадбири мазкур сокинони шаҳри Турсунзода рӯҳбаланду хурсанд шуда амалишавии иқдоми навбатиро дар ин самт барои пешбурди сатҳи зиндагии мардум муҳим арзумӣ мекунанд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода марҳила ба марҳила тамоми тадбирҳои зарури андешида мешаванд. яке аз чунин тадбирҳо ин сол то сол баланд бардоштани музди меҳнат ва нафақа мебошад ки ин тадбир ҷиҳати беҳтар шудани сатҳи некуаҳволии мардум мусоидат мекунад. ҳамасола дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2025 зиёда аз 10%, дар соли 2026 зиёда аз 15% барои беҳтар намудани вазъи иҷтимоии аҳолӣ нафақаи мардум зиёд карда шуда истодааст. мо омода ҳастем ки дар соли 2026 пурра нафақаи амалкунандаи аҳолии шаҳри Турсунзодаро пардохт намоем. дар паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар таъкид шуд ки аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шаванд. имрӯзҳо намояндагони касбу кори гуногун аз ин иқдом истиқбол намуда иброз медоранд ки зиёд шудани маош дар шароити имрӯза барои таъмини зиндагии шоиста ва қонеъ гардонидани ниёзҳои рӯзмарраи онҳо мусоидат мекунад. дар Португалия тӯфони Кристин то ҳол идома дорад. дар ҷумҳурии демократии Конго бар асари офати табиӣ 200 нафар ба ҳалокат расид. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. автобуси мусофирбаре ки ба тарафи шаҳри Анталияи Туркия равона буд дар роҳ ба садама дучор шуд. дар натиҷа 8 нафар ба ҳалокат расида 26 нафари дигар захмӣ шуданд. сабаби ба амал омадани ин садама бориши барзиёди борон мебошад ки ронанда аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба садама дучор шуд. сабаби дигари ин садамаро дар зиёд будани суръати мошин рабт медиҳанд. бар асари омадани сел дар ҷумҳурии демократии Конго 200 нафар ба ҳалокат расид. сабаби ба амал омадани чунин сел боришоти барзиёди борон мебошад. офати табиӣ ба сокинон зарари ҷиддӣ расонд. дар наздикии ин офати табиӣ корхонае ки дар он телефонҳои мобилӣ, компютерҳо ва дигар таҷҳизотҳоро истеҳсол мекарданд хароб гардид. хадамоти ҳолатҳои фавқулода ба ҷои ҳодиса бо техникаҳои махсус ҳозир шуданд. дар Португалия тӯфони Кристин то ҳол идома дорад. аз сабаби ин тӯфон дар Португалия як ҳафтаи дигар ҳолати фавқулода эълон намуданд. зарбаи асосии тӯфон ба қисми марказии кишвар харобиҳои зиёдеро ба бор овард. шумораи осебдидагон бисёр гардид. тибқи иттилои мақомот 6 нафар ба ҳалокат расид. тақрибан 170 000 сокинони минтақаҳои аз тӯфон зарардида бебарқ монданд. боми хонаҳои истиқоматӣ канда шуда ва роҳҳои мошингард вайрон гардиданд. тибқи иттилои обҳавошиносон боду ҳаво номусоид боқӣ мемонад. дар рӯзҳои наздик эҳтимоли боридани борон низ дар назар аст ки обхезиро ба вуҷуд меорад.
бориши барфи шадид давоми чанд рӯз аст ки дар ҷопон идома дорад. тибқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ дар Япония дар баъзе минтақаҳо то 1.5 метр барф борид. аз сабаби боду ҳавои номусоид садамаҳои нақлиётӣ зиёд шуданд. бориши барф боис гардид ки даҳо парвозҳои ҳавопаймоӣ ба таъхир гузошта шаванд. агентии обҳавошиносии ҷопон аз хатари тарма ва қатъ гардидани роҳҳои нақлиётӣ ҳушдор медиҳад. میاندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید. باز یک تشبوس و اقدام خردمندانه